Салом алейкум, акаҳо, додаро, апаҳо, хоҳаро, модаро, падаро. Ака амирӯз зодрӯз доштаем. Қатъи шоҳи бокс Мухаммед Али дар як рӯз таваллуд шида будаем. ҳар як дуои шуморо, ҳар як табрикҳои шуморо хондум ята. ҳазор раҳмат мегӯм, миннатдорум, гап надорум. аки иқа шӯхӣ мекунем, иқа ҳазл мекунем, тоза барои хирсандии шумо ай зинда бошем. ягон ташаккар сахт расида бошадона бахшиш мепурсам. чӣ хеле ки мегӯям зачем такии веши кагдами с вами хеши. ба дил нагирем бародаро, хоҳаро, апаҳо, акаҳо, зинда бошед.